Нефтьюган, Сургут, Нижневартовск. Рақамҳои мо плюс 992 980 84 85. Хоҳишмандое ки самти ба самти Сургут аз Ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Хуҷанд мехостед сафар кунед. Айни ҳол чӣ хеле ки шумо дидестен автобуси нави замонавӣ расо 29 апрел рейс кушодашавишай ва шумо метавонед ки озод занг занед, ҷои худтонро бронировать кунед ва омада сафар кунед. Айни ҳол ҳозир дохили автобуса шумода нишон медиҳам дар кадом ҳолат қарор дорад. Рафтед. Сарҳад Петухова Қатимедроя пешаки хабардор бошед. Якум ошёнаи автобус бардоро дидестен ки дар кадом ҳолат қарор дорад. Ҷои зарядка бисёриҳо ҷои зарядка мепурсен. Ин ҷои зарядка 2 нафарда, яъне иҷа барои оилавиҳо, барои модарҳо, барои апҳо, барои хоҳарҳо, яъне беразбор беҷангу ҷанҷол шава, пеши поча кушоду озод ва шумо метавонед озод истироҳат кунед. Якум этажиш барои оилавиҳо пешакӣ гуфта бимонам шумора ва айни ҳол ҳозир мебурем ба дуюм этажи автобус. мо қарор дорем дар дуюм ошинонаи автобуси замонавие ки расо 29 апрел аз Ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Хуҷанд сафар мекунад ба самти ба Федератсияи Россия, ба шаҳри Нефтьюганск, Сургут, Нижневартовск. Чӣ хеле ки шумо мебинед айни ҳол дар дохили автобус, яъне қолини замонавӣ, партофтагӣ, тозагиро риоя кунед. Илтимос аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ва чӣ хеле ки дидестен телевизор барое ки шумо яъне хаста нашавед метавонед озод музика гӯш кунед ва ҷои зарядкаро ам дора. Автобус дар беҳтарин шароитҳо қарор дора. Дастгирро фаромӯш накунед, классҳои худтонро дариқ надорен. Нафарое ки бениҳоят зиёд комментариёда менависен Сургут, Сургут. Ана марҳамат автобуси замонавӣ Сургут. Номи ман Қурбоналӣ, рақамҳои доимии ман плюс 992 980 84 85. Метавонед WhatsApp да номнавис кунед, бронировать кунед ва омада озод ба ана ҳамин автобуси замонавӣ сафар кунед ба Федератсияи Россия. Худоҳофиз, интизор шавед видеои ояндаро.